ассалому алейкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 33-ум микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф бозорчаи 33, аз ин тараф фабрикаи ширин, раёсати бда ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи политехникум. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хона аз ду тараф роҳ дорад, ҳам аз ин тараф ҳам роҳ аст, аз ин тараф ҳам роҳ аст ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 4-ум ошёнаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 4-ум ошёнаи бинои сабитӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. хона бо барқ, об ва отопление таъмин мебошад. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. навор мона ҳатман та охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона роҳрав аст дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, аз ин тараф ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона ва балкон аст. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. 33-ум микрорайон ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ва ғайраҳо дар наздикии хона қарор доранд. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, трезои хона аз ду тарафи бино мебошанд. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ин бошад ҳаммом. дар ин ҷо ошхона, ва ин бошад балкон аст. ин ҷо ҷои таваққуфгоҳ мебошад, ҷои таксиҳои ҳисор. аз ин тараф бозорчаи 33-ум микрорайон, аз ин тараф раёсати бда. нархи хона бошад 835 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.